Пацаны, салам алейкум. Валейкум салам. Салам пополам. Какие дела, а? Хамадилай, Тенджей, Шеринар. Мы уже у вас бывали, когда приедешь к нам? Пацаны, салам алейкум. Валейкум салам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бародарон, барои шумо як навор кушодам. Чӣ хел камераҳои ки дар роҳ ҳастанд, аммо камераҳоро бо тариқаи телефон ё бо тариқаи компютер дидам. Чӣ хел ёфтам дар кор ам камераҳоро мегарем дар Яндекс ё чизе бошад, медарем дар ҳамон менависонем. онлайн камера дар кадом ноҳия, дар кадом шаҳр бошем, аммо шаҳрро номаш менависем. Тверская улица. Наверное, мебароятам хел. Яче интихоб мекунем. Агар дар Тоҷикистон бошем, Тоҷикистон интихоб кунем бародаро. Нагарем дар ҳамин камера. Бародаро камераи ки o'zi дар роҳ Тверская улица мондаги аст, ҳамин камера аст бародаро. агар дар Тоҷикистон бошад, менависем Тоҷикистон, улицаша менависем, ҳамаша мебарояд бародаро. ҳамаша медароем, тамошо мекунем. саломат бошем. дар студия Ахмедов Мустақило буд. бародарон дар канали подписатсия кунем. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. این канали ман аст. дар канали ман подписатсия кунем. боз наворҳои нав маълум пайда бародаро. аллоҳ нигаҳбонтон бошад.